салому алайкум дӯстони азиз, хуш омадем ба канал. дар навори имрӯзаи мо квартира ва хонаҳои заминӣ ва як мошин мебошад. эҳтиромона хоҳиш мекунем касоне ки дар канал подписатсия нестем, подписатсия кунед, лайк монед, дӯстони азиз дастгирӣ кунед. Дастгирии шумо барои мо хеле муҳимай. ва касоне ки хонаи фурӯшӣ дорад, замини фурӯшӣ дорад, квартираи фурӯшӣ, рақамҳои мо дар экран мешаванд. бо тариқи ватсап равон кунед, реклама мекунем, рекламаш бесумай. Ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ кредит қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ 2. як хонага квартира дар 4 этаж қарор дорад. 32 метр квадрат мебошад. фурӯхта мешавад бо нархи 110 000 сомонӣ бо савдо мешавад. квартираро кредитам медиҳанд 1 сола. об свет доимӣ ҳастак. ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. хонара 100% ремонт карда дар дастон метиҳанд. фақат даромада зиндагӣ мекунед. харидори аниқ бошад, рақамош дар рӯи экран мешаванд. занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ. духонага квартира дар 5 этаж қарор дорад. 48 метр квадрат мебошад. фурӯхта мешавад бо нархи 138 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об свет дорад. ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. хона айни ҳола коробка мебошад. харидори аниқ бошад, рақамашон дар рӯи экран мешаванд. занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. инак замини фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, Қаротегинский, кӯчаи 2. 6 сотиқ замин, фундаменти 3 дар хона, кухни, ванна, ҳоҷатхона, рехтагӣ тайёр мебошад. фурӯхта мешавад бо нархи 85 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об свет ҳастак. ҳуҷҷатҳош ҳамаш нағзай. замин дар ҷои беҳтарин қарор дорад. срочна фурӯхта мешавад. харидори аниқ бошад, рақамош дар рӯи экран мешаванд. занг занед, аз соҳиби замин маълумоти бештарро дастрас намоед. инак мошини фурӯшӣ Лада Калина қарор дорад дар шаҳри Москва, метро Некрасовка. соли бароишаш 2007. мотор 1.16, инжектор, коробка механик, 2 электропакет. сӯзишвориш бошад бензин. фурӯхта мешавад бо нархи 80 000 рубл бо савдо мешавад. салонаш кожнӣ мебошад. мотор ходовой, ҳамаш созай. ҳуҷҷатош ягон проблема надорад. страховка 4 моҳи дигар ҳастак. мошин алиша мешавад бо мошин Некси ёки Опел дар Тоҷикистон. харидори аниқ бошад, рақамашон дар рӯи экран мешаванд. занг занед, аз соҳиби мошин маълумоти бештарро дастрас намоед. дар рақамашон ватсап ҳастак. ина хонаи заминӣ фурӯшӣ қарор дорад дар Бохтар, маҳаллаи Ғайрат. 6 сотиқ замин, 5 дар хона. як хонааш ремонт дорад, дигарош фундамент рехтагӣ тайёр мебошад. фурӯхта мешавад бо нархи 180 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об свет доимӣ ҳастак. ҳуҷҷат дорад. 60 дона дарахтони мевадиҳанда дорад. харидори аниқ бошад, рақамашон дар рӯи экран мешаванд. занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. дар рақамашон ватсап ҳастак. ина хонаи заминӣ фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, миясакомбинат, маҳаллаи Дарвоз. 1.5 сотиқ замин, 2 дар хона бо калидор. фурӯхта мешавад бо нархи 275 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об свет доимӣ ҳастак. ремонти хона миёна мебошад. ҳуҷҷат дорад. хона алиша мешавад бо квартира. харидори аниқ бошад, рақамош дар рӯи экран мешаванд. занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. ташаккури зиёд дӯстони азиз ба дастгирии некатон. ина хонаи заминӣ фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб, назди аэропорти нави Кӯлоб. 10 сотиқ замин, 5 дар хона бо ремонти миёна ва боз 5 дар хонаи дигар бардоштагӣ. коробка мебошад. фурӯхта мешавад бо нархи $22,000 бо савдо мешавад. об свет дорад. чакдонхона, баня, оғил, ҳоҷатхона, навес дорад. дар ҳавлин дарахтони мевадиҳанда дорад.
حجت دارد، گرد حولین محکم می باشد، خانه علیشم می شود، خریدار انیق باشد، رقماشان در روی اکران می شوند. زنگ زنید از صاحب خانه معلومات بیشتر را دسترس نمایید. در رقماشان واتساپ هستند. از نام کانال گپ زنید، به شما انشالله ارزان میکنند. تشکر زیاد دوستان عزیز.